ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 25 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 134 сомо. Навори пачкаи имрӯзара гӯшен ки мада чӯрӯи кардаган. Мошини Toyota Verso ҳастай, ҳавлии фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Восеъ, аппарати фурӯшӣ ҳастай барои марожнибарорӣ, мотоблоки фурӯшӣ ҳастай. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Данғара, ҷамоати Сантуда. Хона ҳастай бардурои азиз дар ноҳияи Восеъ, хона ҳастай дар шаҳри Кӯлоб, ду хонаи арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ ва ду хонаи арзони дига ҳастай дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда. Квартираҳои арзонак бардурои азиз сар мешавад шаҳри Ваҳдат, квартира ҳастай дар шаҳри Исфара ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамие ки я ҳавлияи 35000 сомон, хона ҳастай 75000 сомон ва чоркомната квартира 75000 сомон ай. Бардурои ғарибон шумо метавонед ки я ҳавлира 262000 рубл бихарен. Хонаи заминӣ ҳастай 561000 рубл ва чоркомната квартира ҳастай 561000 рубл. ва дигар чизои арзон ҳамроҳӣ кардаган. видео имрӯзара ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешавад. мисли ҳар вақте адон лайкира биҷихен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мери макусуста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория бардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания акай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бардурои азиз, ба чӣ ачкидор навора сар мекуна, ҳамин видеора то охиша тамошо кунед. хонаҳои арзон дар ҳамин видео бисёр ай. бардурои азизам, касе ай шаҳри Ваҳдатем, бо диққат гӯш кунед. квартира фурӯшӣ қарор дорад дар сентри шаҳри Ваҳдат, гардиши геолог, пеши магазини Ваҳдат да. доми нави 9 этажа. бардурои азиз, духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. ремонти хона замонавӣ. бардурои азиз, ҳамаш тайёрай мега. освеч пастаяни ҳастай ҳуҷҷатҳо шартномавӣ, як моҳ пас техпаспорт мешава. доми навай. бардурои азиз, корҳои фасад ва падезо мисол ремонт рафтисиян. уже мардум зиндагӣ кардесия. бардурои азиз, бозор, балниса, магазин наздик ай. бардурои азизам, чӣ хеле ки гуфтам, хона ҳамаш тайёр ай. пула метиҳу медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира бардурои азизам 220000 сомон мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. бардурои азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як хонаи арзони фасони беҳтарин ҷода. бардурои азиз, гап мезанам, касе ки ай қирғанен мара гӯш кунед. хонаи дешем бардурои азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара намш Қурғонтепа, қишлоқи Бибихӯрам. ана қишлоқи Бибихӯрам. бардурои азиз, касе намедона, и ай вокзали ҳами Қирған ана 3 километр поён ай. ҳами вокзали Қирған 3 километр поён, сини раи Душанбе. бардурои азиз, хулоса бардурои азиз, ҷои беҳтарин да, лави раи Калон да. 4 сотиқ замина, 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, кухни бания дар дуруншай. ремонти хона бардурои азиз миёна ай, не ки мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ҳуҷҷатош мега 100% ай, дар трезои пластик часпондагӣ. нарша бардурои азизам, ай сабабе ки залул мондагӣ барои ҳам мега ё мефурӯшамаш ё арзонаш мекунам. нархш бардурои азизам 240000 сомон мега. касе харидор бошен, арзон мешава. алиша мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар гуфтагӣ ай. дидем бардурои азиз, чӣ хеле нархи навоай дар канали ма. ин канали ма сохта шудаги барои хонаҳои арзон. барои он видеои маро то охиша тамошо кунед. агар он кас замин, хона, квартира, мошин дошта бошен, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо рӯй кунед. ма барои харидоро рекламаи зурш мекунам. бардурои азиз, як компанияро гап мезанем, баъд далши хонаҳои арзон да мегзарем. дӯстони азиз, компания акай Бозоралӣ ва акай Назараш мода тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқу саломат бурда миёранд. мошиношон бардурои азиз, мошинои замонавӣ, мошинои киногиянд. бардурои азиз, хеле компания камай, компания беҳтарин. хулоса нархиш 7500 рубл. агар бардурои азиз занг бизанед, бигӯй ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, шумода гарени арзон мекуна. ина номерои телефонаш, занг бизанед, компания беҳтарина истифода барем.
бардрои азиз, касе ки дар канали ма бори аввал тамошо кардесен, каналда подписатсия кунен ва касе ки подписчики серьёзни саудотиҷия аму як дона лайкира биҷиқен широинар. Бардрои аз хона дисен қародура дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, савхози Файзалӣ дим Адилени. 5 сотиқ заминаи 5 дар хонаи фасони хишрӯ кардагӣ, хонаҳоро бардрои азиз нав ремонт кардагиай. Абои задагӣ как надай, медрои зиндагӣ мекунӣ. Овусвеч мега ҳастай уҷратор 100%, баня, кухни бардрои азиз ҳам дар дарни хона дора, ҳам дар берунаш. Нарша бардрои азизам 270,000 сомон мега. Гарени арзон мегане ки 270,000 сомон арзон мешава ва алиша мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар. Ина бардрои азиз, марҳамат, касе ки ана пула ҷамъ кардагиен метавонен хонаи фасони хишура бихарен. Агар квартира дошта бошен дар шаҳри Бохтар, занг бизанен, алиш мекуна, хай бо маслиҳат дора. ин канали ма да просмотр бисёре бардрои азиз, барои ҳамаи чӣ ма дароӣ мекунанд, мошин, любой чӣ ма дароӣ мекунанд. Ина як бародар аппарати фурӯшӣ роӣ кардагия барои морожниброрӣ. Бисёр зур айда бардрои азиз, ами сезон шайда охи. Баги бешхи ами сразу пулша меброрӣ. Аппарати фурӯшӣ барои морожниброрӣ соли баромадаш 2021 як сезон кор кардагия, состояниш нав пачкай бардрои азиз. Ай сабабе ки срочни пулш дар корай барои ҳамун арзонаш кардай бардрои азиз. Марҳамат, касе ки истифода бурда метавонен мардак воре сезон шай. Қародура дар ноҳияи Қабодиён нарша 17,000 сомон мега арзон мекуна. бардрои азизам, апашкоҳо, модаро, хоҳаро хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. ҳозир барои шуморо ма як магазини беҳтарин, магазини акай Алиҷона барои шуморо пешниҳод мекунам, яъне ки реклама мекунам. бардрои азизам, и хеле ана и ака беҳад чизои арзон мефурӯша. Доставкарам дора, ҳозир ҳамин бародар худаш видео кардагия гап мезана. Бо диққат ҳам якара хишту гӯш кунен, ҳамаша мефаҳмед. ассалому алайкум бародаро, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хуба. бародаро кадоме дамолҳои техникӣ, битовая техника, холодильник, термикс, телевизор, стиральни машина, палисос ва дигар чизҳои техникӣ дастгорай дар ҳамин канали мо дархости худ чамонад. молҳои мо бо сифати баланд плюси 3 сол гарантия дора. шумо метавонед брендҳои ҳархела, телевизорҳои плазмавӣ ба монанди Samsung, LG, Arviga, Sony, Skybox, TCL ва палисосҳои туркӣ ё эрониро интихоб намоед. тамом. мағозаи мо дастафтаи ройгон плюси установка дорад. бародарон, номеро болои экран дар ватсапи мо 24 соат онлайнай. метавонед аз нарху навои молҳо бохабар шавед. воқеъ хонаободи Савдалон. дӯстони азиз, хеле ки гӯш карден, ҳамин ака гап зад. магазини акай Алиҷон дар бозори Корвонай бардрои азиз, дастафка Душанбе, Данғара, Кӯлоб, Ройгонай мега. ина бардрои азиз, инстаграм шонамондагим, номерои телефон шонамондагим бардрои азиз, ягон савол дошта бошен ё мисол ягон чи хариданӣ бошен, ҳамин акай Алиҷон да занг бизанен, бигӯен ки номеро рай канали саудотиҷӣ гирифтам, шумо да гарени арзон мекуна. бардрои азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бо диққат ҳамаи эълона гӯш кунен. бардрои азиз, мотоблоки фурӯшӣ Зубр 195 17 қувваи аспа дора, истеҳсоли Хитояй, сӯзишвориш дизел ва дивной охлажденӣ доштаи. соли баромадаш 2022, балонош пачка, як сезон кор фармондагие мега, моторш 100%, ҳамаш 100%. комплектш да фрезер, ана плюк, кулухмайдакнак доштаи. адрес бардро ноҳияи Қабодиён да қарор дора, нархиш 17,000 сомон. савдо дар пеши техника мешава бардрои азиз. номерои телефонаш аст, ана брен ай пеш савдо кунед. касе ки ай Данғара ё ай Сантудаин бардрои азиз, хонаҳои арзон барои шуморо мемонам. шумо фақат лайкҳоро фаромӯш накунед. бардрои аз хона десен қарор дора дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Сантуда, деҳаи Гилистон. 12 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, ремонтиш коробкаи бардрои азиз, овусвеч мега ҳастай. хона бардрои азиз, ана лави бардай бардрои азиз. хулоса ҳамин овусвет проблема нестай да. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дари трезош овардагиай. нарша бардрои азизам 140,000 сомон мега. агар занг бизанӣ бигӯ ки номероро ай канали саудотиҷӣ гирифтам, як лоткаи моҳигирӣ падарка. ина бардрои азиз, ва соҳиби хона мега ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар. занг зада ё бихарен ё алиш кунем бардрои азиз.
бардрои азизам, хаста набошен. мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза як хонаи арзони дига барои шумо гап мезанам. бо диққат гӯш кунед. хонаи десем бардрои азиз қарор дорад дар райони восе, кӯчаи Азизов Раҷаб. 6 сотиқ заминаеда дар хонаи барака ана кардагия, калдор, кухни, баня дар друншай бардрои азиз. полни ремонт кардагия амуду дар хона бо 4 дар хонаи калон ана қати калдору падвалаш фундаментош рехтагӣ даранаш пур кардагия дӯстони азиз. овсеч мега пастаяни ҳаста ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона, ҳезмхона, дегдонхона беранда дора. оғали детаҷа ҳам доште бардрои азиз. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. нарша 250 000 сомон мега арзон мекна. харидоро занг бизанед. бардрои азиз, ма канали диюми хидматӣ кардагим. дар ӯ канал фақат мошинаҳои арзон мепартом. касера мефура бардрои азиз фақат мошинаҳои арзон тамошо куна, комментарияра нигоҳ кунед. ма диюм канали хидмат мондагим, яъне ки канали мошинаҳои фурӯшима. бардрои азиз, оз як мошини арзон гап мезанем, баъд хонаҳои заминида мегзарем. бо диққат гӯш кунед. бардрои азиз, мошини десен Toyota Verso, соли баромадаш 2006 11 моҳагия, сӯзишвориш бензин, моторуш 1.8 коробкаш механик. соҳиби мошин мега ки ана мошин растамош кашидагӣ транзитай. бардрои азиз, старстоп доштай. адрес ноҳияи Файзобода қарор дора. нархша 85 000 сомон мега бо савдо мешава. дар тарафи шаҳри Ваҳдат ягон як хонага квартира боша мега мошина метам болоиш сум метам. бардрои азиз, касе ки ана шаҳри Ваҳдат квартира дошта бошен, метавонен ки ана мошина қабул кунен, болоиш сум бигирен. занзда маслиҳат кунед. бардрои азиз, мегзарем ба наҳум эълони имрӯза. видеои пешнар аҳамият додам. бисёри бардро гуфтанд ки ай шаҳри Кӯлоб ягон замина, ягон хонаи арзон шавад. мон ина бардрои азиз, ма да як бародар хонаи арзони хичама дароӣ кард. бо диққат гӯш кунед, касе ки ай шаҳри Кӯлоб хона харен. бардрои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 8 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, шкатуруш кардагиай, веран, кухни, баня доштай. овсеч мега ҳастай, ҳуҷҷат ҳам дора. бардрои азиз, ана соҳибхона да срочни пул дар корай, нархша 75 000 сомон мега. ина бардрои азиз, барои мо шуморо видео шароӣ кардагия, суратҳо шароӣ кардагия. касе да хона дар кораи шаҳри Кӯлоб занг бизанен, 75 000 сомон бихарен. бовар ки беҳтарин нархайда. номерош номери Россияй. бардрои азизам, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. як хонаи арзони дигара гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳоти Чоргултепа, деҳаи Шурчашма. 6 сотиқ заминаи 3 дар хонаи нав сохтагӣ, як хонаш ремонти нав дора. бардрои азиз, мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. берини хона шкатур кардагӣ, трезои пластик часпондагиай, овсоич мега ҳастай, ҳуҷҷатош тайёрай, ҳоҷатхонарам доштай. нарша бардрои азизам 110 000 сомон мега. касе харидор бошен, занг бизанем, биген ки номерои канали Сауду Теҷӣ гирифтам, шумо да бо арзон мекна. ана ду та рақамҳош мондагия, номерои поёнгишта WhatsApp-ам дора. бардрои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, ҷамоати Зайновобод, деҳаи ана Қизиласкар. бардрои азиз, ҷамоати Зайновобод, деҳаи Қизиласкар гуфтагиай. 4 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, ремонт шимиёнаи. бардрои азиз, овсоич мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. мактаб, масҷид, мағоза наздик будай. бардрои азиз, хулоса хона ҷои зурда будай. дӯстони азиз, ҳамаи чӣ наздик. нарша 220 000 сомон мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. номерои телефонш бардрои азиз, номерои Тоҷикистона, дар ин рақамҳо WhatsApp-ам дора. занзда хонаи арзона аз ноҳияи Рӯдакӣ бихарен. дӯстони азизи, ҳавле десен қарор дорад дар ноҳияи Восе. 4 сотиқ заминаи дар хонаи баракша, фундаментош рехтагӣ. бардрои азиз, хона надора, фақат 4 сотиқай, ду хонаша ана фундаментош рехтагӣ. соҳиби ҳавлӣ гуфтагие ки ана срочне фурӯхта мешавад. 4 сотиқ заминае мега, бетони ду хона рехтагӣ, калдориш қатӣ. охири нарша дӯстони азиз, беҳуда занг назанед, мега нархиш 35 000 сомон. касе харидори аниқ бошен, ба занг зада ана ҳавлии фурӯшира бихарен. 4 сотиқай, ду хоначара фундаментиш рехтагӣ будай.
бародарои азиз, мегзарем ба 13-ум эълони имрӯза як квартираи арзони дига барои шуморо ёфтем. Бо диққат гӯш кунед. Квартираи дешем бародарои азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара, райони Шуроб гуфтагиай. Чорхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 70 квадратни метр. Касе бародарои азиз Шуроба намедона, и ай Исфара 9 километр дур будай. Ана посёлка ана Шуроб гуфтагиай. дӯстони азиз, нархиш 75000 сомон мега. арзон мекунад намекунад навистагӣ нест. хай ки бародарои азиз касе харидор бошен, занг базанен, маълумоти бештара мегирен. бародарои азиз, ҳапашгоҳ модаро, хоҳаро, додаро, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз ки ҷое ки мошин, аз ки ҷое ки аппаратҳои фурӯшӣ, аз ки ҷое ки ҳавлии фурӯшӣ, аз ки ҷое ки хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нарха навоша гуфтам. фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд. дӯстони азиз, хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор амӯ 1 дона лайки бепула бишқем ва касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ами канал мошин, замин, хона, квартираҳои арзон бихарен, каналда бародарои азиз подписатсия кунен ва касера мефора ки фақат мошинҳои фурӯшӣ тамошо кунам. дӯстони азиз, ман дим канали хидмаҳоӣ кардам. ана дим канали ма бародарои азиз комментарияро соса поён бирен. ана канали мошинҳои фурӯшӣ нависаги ҳамуда бидурен. дар ӯ канал ма фақат мошинҳои фурӯшӣ мепартом. ва бародарои азиз, гапа бисёр намекунем. касе то охири видеоро агар дар ҳамин видео тамошо кард, дар комментария 5 звезда бинависен. бародарои азиз, худованд нигаҳбонтон боша. хаяка.